салому алейкум ҳамдиёрони азиз. 3 сентябри соли 2024 қарор дордем дар дараи Такоб, дараи Сафед дара ва омадем ба он боғе ки мо 3 сол пеш обод карда будем. Ба як рафиқамон дӯстамон маслиҳат кардем дар Такоб чӣ мешавад, дар Баланкӯ себ нағз мешавад ва себ кардем. ва ин себҳоро бинед чӣ хел себҳо бастагӣ ҳастанд. беҳтарин себҳо дар дараи Такоб мешавад, барое ки баланд аст. ҳозир ман баландиашро мебинам ва менависам ки аз сатҳи баҳр чанд қа баланд аст. Чанд қа баланд аст. ина бинед. беҳтарин боғ шудааст. худо бо шукр ки таҳти роҳбарии мо аллакай боғҳо ба ҳосил дуромада истоданд. бинед танаи кӯҳ дар кӯҳи ки ба ҳеҷ ҳамин замин дар кор набуд, бесоӣ буд, боғ кардем. ина бинед барои таъмини озиқоварии кишвар чӣ хел хизмат кардем. ин мардакҳо бинед чӣ хел танаи кӯҳро обод кардане. ҳамдиёрони азиз, мо аз ин себҳо ҳам боз насарашро мебиёрем, барои ки вақте ки мо ин боғро обод мекардем себҳои мо аз Туркия намеомад. ина бинед аз Туркия ҳоз мо беҳтаринашро мебиёрем. айнаш себи золотой, айнаш себи золотой. ваяшро бинед чӣ хел бастагӣ, сар ба гузашт себ бастагӣ. обро аз анам таги ҳамон кӯҳ 1 километр ҷой об овардем. бунёд кардем, тагаш алафашро мегиранд, говда метиҳанд. мана ин себҳо як қисмаш набастааст, як қисмаш камбастагӣ. мана соли оянда сол аз сол ин калон мешавад, зиёд мешавад. во ин баҳор мо абрескашро нахсар мекунем, худо хоҳад уришашро нахсар мекунем, обу озиқаашро беҳтарин мекунем. бо ин беҳтар мебандад. ман ин дарахтое ки набастааст имсол ку мана барои чи калон шуд рафтааст, барои ки ҳосил надорад. инро мо мебурем ва беҳтарин мекунем. беҳтарин мекунем. ҳамин хел мебандад, ин хел не, анавай хел, анавай хел мебандад. ана набастагиҳошро ҳам хел мекунем ки анам хел бандад. ана ҳамдиёрони азиз, ҳам хелин шумо боғҳо кунед, об биёред, орзу ҳавас кунед. дар ин боғ як дута качча мондагӣ, обу овардагӣ, об рихсодааст, роҳат карда мешинад соҳиби боғ. обу ободонӣ ватан, ҳамдигарфаҳмӣ, ободкунӣ ватан. ана рафиқони азиз, ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворчае аз дараи Такоб, боғи себзор. муроҷиат кунед, мо ба шумо анамхели себҳо мебиёрем, шумо боғ мекунед, мо назорат мекунем. худо хоҳад тоҷикистонро дар якҷоягӣ бо ҳамдигар, бо фаҳмии якдигар даст ба даст обод мекунем. дар паноҳи худо бошед.